Раҳими Ғармира ай кай мешиносӣ ва қатъиш ягон бор вохӯрдагӣ? Хеле характер надорам, суми мардума ҳисоб кунам, суми кисаи мардума. Ранги акай Раҳим хеле саховатманд мешавад? Ман метавонам саховатманд шида. 200, 300, 400, 500. Чӣ кор бояд кунанд, ки хубии кардагиша баргард? Хонаи шахсӣ хита дорӣ? Так, ман репа хондам, ҳама мега, ки трам хона форид, ҳатто девонаем. Бугу, ман хонат буфора, баъд реп мехонӣ, бугу. Қариб карта бикушоем, я 230 000 ҷамъ кунем, барем як новостройка бигирем, гуфтем, ака, план монда б. Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Чӣ хеле ки дар мизи реп мо маслиҳат карда будем, ки репҳафтаро ташкил метаҳем ва аз 1 июл неву аз рӯзи душанбеи, якум душанбеи моҳи июл сарш кардем, чунки агар 1 июл сарш мекардем, 3 июл бо маҳкамаш кардем, бюҷети мо 4 ҳафта дар хелда 5 ҳафта мешид. Из-за этого аз рӯзи якум душанбеи моҳи июл сар кардем ва аввалин ғолиби мо дар ҳафтаи аввали июли соли 2022, аз 4 июл то 10 июл давом кардагиай, ки Рамазон мебошад, ки Рамазон одновременно ҳам якум ҷора гирифт, ҳам сеюм ҷора гирифт дар репҳафта. Якум ҷо, ҳозир мо дар бораи якум ҷош гап мезанем, бо як видео дигар дар бораи сеюм ҷош гап мезанем. Ва муборак шав, брат. Фикр мекунам, ӯ маблағе ки репҳафта дорад, ягон мушкилии тура ҳал карда наметавонад, лекин фикр мекунам, камтарак байни реперо чӣ создавать мекунад, чӣ мега, конкуренция, чтобы, фикр мекунам, бисёри реперо барои суми репҳафта не, просто барои ку интерес шуна, ки ҳамин ҳафта репи ки ҳамада бисёр просмотр мегирад. Ва алгоритми нави мо ҳамияе, ки дар канали худ мепартои, барои ки накрутка кардан, бигем, почти невозможно, барои ки Ютуб накрутка кун, баъд 2 рӯз пас видеота удалить мекунад. Ва фикр мекунам, ҳама дози решенияи оптимальное, ки мо бировардем, и дар каналҳои худшон реперо трекошона пардохтанай. Ва бисёре шикоят карданд, ки реперои новичок дигар шанс надоранд ва ё ягон кор карда наметавонанд. Дар ҳамво гуфтанем, ки мо 3 моҳ, 3 моҳ, баъди 3 моҳ насиб карда боша, агар ки бинем, ҳамин чиз дар репи тоҷик ягон интрига создавать мекунад, ду дивизион создавать мекунем. Мисол, раликшон дар дивизиони высший дивизион даанд, а дар дуюм дивизион, мисол, реперое ки гуфти хитон шанс надоранд, ҳамво иштирок мекунанд. Ва фикр мекунем, ворам ҳамун суми хичона мегиранд. Ва сар мекунем темаи, гуфти гапҳо, овозадори ралика, ки бисёриҳо дига хел фаҳмиданаш. Ва ман мехоҳам, ки бисёри гапҳоро опровергать кунем ва именно ай даҳани ралик худаш бифаҳмем, ки чӣ чи ай. Мисол, ҳозир бисёриҳо дар комментариҳо ман хондам, бениҳоят гапҳое нависагиянд, ки метавонанд бар ҳақиқат ягон хел рост набошад. Ва мегӯянд, ку сухан аз даҳони Луқмон ширин аст. Барои ҳамун ку бифаҳмем, чӣ гапай. Ва ман 10-та савол, 11-та савол тартиб додам ва ҳамаш дар бораи ҳамин треканд, ай сатрои трекот, ай гапҳои ҳамун трекет гирифтагим. Саволом ай ҳамуванд. Хеле ай пеши худам ягон саволои интригадор наметам. Барои чӣ? Барое ки на тра мехоҳам пас занам, на худам мехоҳам худма умник нишон будам. Да, из-за этого саволи якуми ма, Рамазон, ҳамияе, ки Раҳими Ғармира ай кай мешиносӣ ва қатъиш ягон бор вохӯрдагӣ? Не, рости. Ай кай номша фаҳмидагӣ? Хеле, ягон 2 сол бигем шид, хато намекунем. Ай даре ки ами чӣ буд ку, мисол, мошиное ки ҳеҷ ка надорам, хеле меовард. Значит, ами баъди видеои чортана мошина, не, пеши айва, яъни. Чортана амеди мегуфтан, ай Раима ами? Ова, ами хел ном ба ном фаҳмидагӣ будам. Баъд бо видеои Диловар Сафаровша, баъд уже. В общем, лицоша видеои Диловар Сафаров дидӣ, ягон ҷо суратша надида будӣ. Фаҳмо. Дуюм савол мамия, ки дар аввали трекет мегӯ, ки дурай дӯстоед, ки надоштан боварат. Эҷода ту ягон историяша медонистӣ, тари гуфтӣ, ё просто тахминанам хеле гуфтӣ, ки бисёри кентҳо неправ анд? Бисёрш не, мисол, вақти пастӣ дай, вақти ҳеҷ нест, ҳеҷ ка боварӣ намекунад. Тахминан гуфтам ва ҳама ҳами история даста, бахшиш, овозои ма гирифтагия камтар. Ва ма гуфтанем, ки и сатра ма барои чӣ гуфтам, ҳамун мардакани мисол будагия вақтеш, ки ошноуш, рафиқош бовараш накардагиян. Мисол, ӯ мумкин идеяша пешниҳод кардагӣ боша, планша пешниҳод кардагӣ боша, ягон корша гуфтагия: «Не, намешава, намешава, Абдураҳим, ай пай кор нашавад, намешава, нака, биза бирай пай дига корша, лучше ба умеди оила кид биша». Ина хеле гапҳо ҳаста ку мақсад потачени курпат мегад рост, ки ягон ошно ана мо бегум боварат надоштам, ту имрӯз на ҳасуди тира вохӯрдестам, мегум. Ози братан гуфта пеш. Ози братан гуфта пеш, мақсад чиз мекунан, бай ман гуфта. Ба гуфти ту, Раҳими Ғармира состояние чанд хай, ки ай 20 нафар зиёд одама хонаҳои 30 000 доллара боло, в общем, тақсим кард? Ма кава худо хеле характер надорам суми мардума ҳисоб кунам, суми кисаи мардума. Ман амуқ ба хотире ки, мисол, единственный ами кида ғариб шуда, дили худам беҳад сӯх. Вақте ки барномаша қатъи орзу дидам, беҳад дилам зиқ шид, ки мо кӯдакимон дар ёрам медидем, механдидем. Бояд и замонаян аму чизе боша, ки як хандаи одам як хона дар қимат боша. Мисол, ака, як хандаи одами зинда, ака, баъди мурданаш дига чӣ дар кор ханда? Як хандаи одами зинда як хона не, як ошёнаи баланда бояд қимат боша. Ба ҳамин хотир ман, ака, олимчики брачкама гуфтам, мерем, ҳамин мужика карта мекушоем, ихе мекунем, ухе мекунем. Бо яке дидем, ки ака Раҳимам кора кард, хонаш харид нагла, и уже кори моро осон карданай, хирсанд кардани на танҳо вай, бе мухлисои омада. Мисол, одами ами дилдор худаш мефаҳма, хирсанд мешавад. Баъд ман хостум, ки мисолам як тӯҳфача ҳадияш кунам, ки и як рӯз не, як рӯз, мисол, як гапам шава, ҳами ҳама бидонад, ки ҳами реп ҳастай дар таърихи реп, ҳами таърихи реп да ҳастай як одаме. Репам ай ҳаёти ҷомеа дур нест. О, мисол, ҳастай ҳами реп, ҳами намуд реп да ҳами чиз ҳастай, мисол, плейлисти одамо. Ҳамиам як хубие да. Моли дунёра чирки даст мегӯям ва бояд дар роҳи хайр сарфш кунӣ. Ватан ба трек гуфтагӣ, ки моли дунё чирки дастай, ва а як тарафи дига агар бигирем, ҳамун чирки даста одамо азоб кашидаву солҳову асрҳо почти хонагиҳошон, фарзандошон намебинам, фарзандошон барои ваё бегона ҳисоб мешаванд, барои ки хелеш 10 сол неста, мея фарзанд 15-16 сола, фарзанд дига меҳр надорад. Яъне ту гуфтагӣ, ки ҳамон қадар азоби кашидагишон ҳамун сума ҷамъ кунанд, бо бигиранд, просто сарфиш кунанд, ё ки иҷада ягон муаммои дигар? Не, иҷа ки по мере возможности ман намегум ҳамаро чӣ корӣ мекунанд, мисол, намекунанд. Ина, мисол, очаи ма, очама, мисол, ман мегӯм, ки оча, ака, минат нашава, очаи намайнам хасум, бояд закотш битем, бояд хайраш кунем. Мегам, вақтам беваям, ба худо, ман дига чиш мегӯм? Мисол, ҳар кас по мере возможности, мисол, беварам бошӣ, мисол, оча, бачат сум кор кардестай, хеле хай мефаҳмам, хеле мерам, худам мекунем ин корро, имино мегӯм, тунак худам мерам, ин корро мекунем, ҳеч ка нафаҳмам. Ҳар кас метона хубира када, ҳар кас, мисол, метона када, не ки главный кадан дар кор. Ман намегум бирен, ай сейфотон сумотона бирорен, биен, ишда ушда хона бихарен, барое ки ин чиз уже безеби бад мешава. Ҳар як одам бо дора як суми ай меъёр зиёд, ки ҳар рӯз ё қиморш мезана, ё як кори дига дар сарфш мекунад. Аюда амра 10 рӯз ҷамъ пули як галак, як коляска як кӯдаки камбағал мешава, ё як велик як кӯдаки камбағал, ҳар чизо, мисол, мумкин. Ма чирки даст ба чӣ хотир гуфтам? Ба хотире ки пул натури чирки даста, имрӯз ҳастай, пага нест, барое ки ба доли секунда, ба як приключение метавонӣ ҳамаи пулото айдас битӣ, ба як приключение метавонӣ, ки соҳиби як гала сум бишавӣ. Ҳами хел ҳастай ку, ака, ба ҳамин хотир. Аз сабаби тез омадан, тез рафтанаш чирки даст мегӯям, барое ки чирки дастам бисёр вақт мешава, мешӯиш, так? Безебиш дар чи, ака, ки ҳар як нами рӯз барои моро бесумем дер мегзара, ака, не ки одами сумдор да тез мегзара. Бо ҳамун 5-10 солам дазиш ҳамун боша, яке ҳадис не бираваку, мегӯи, ҳичи набуд, як давр буд, омада рафт, инам қадаре. Гап слишком бад мантиқи чиқир дорад. Ман худ мисол акам мешин моеш ки то як гала сумера мегирифтем, хеле ай меъёр зиёд буд, охи сум слишком бад зиёд буд, бахнам қопчаи сум мегирифтем хона меомем. Ки ҳамун нест ози. Ҳамуро ма черки даст вори ҳисобш кардам. Фаҳмо. Агар сасаян дар 10 миллион доллар зиёд бошад, чӣ кор мекунӣ? Так, вақт дига ман намедонам чӣ бугум, мисол ранги акай Раҳим хеле саховатманд мешавад? Як хеле ки мисол ман метавонам саховатманд шида, чени метонӣ? Чени метонистагим, чени якӣ хене ки ман 10 миллион ёфтам, бирам ҳама 10 миллиона мерам чӣ мекунам? Аввалаш шукр ки ман ҳозир 10 сумам дошта бошам, шукр 10 ҳазорам дошта бошам, шукр 10 миллионам, просто наму як кори хуб да сарфш мекунам, ягон коре ки ман да ҳамун польза биёрам, ҳам дар дунё, ҳам дар дунё. Фаҳмо. Кизун Бурак ҷурашай. Сезен Бурак. Гуфтагӣ. Ва ӯ ҷурашай ки ягон франшизаша акай Раҳими Ғармӣ харида, ӯра файрод кард ва франшизаша иззатоша фурӯхтага, омад ҳуиш кард. И ҷура ҳисоб мешавад ё ки партнёрство? Хаяк и партнёрство да кор мешавад, дар рӯи коғаз мешаванд ё якдигараш қати ҳамкоранд, танҳо дар рӯи коғаз ба имзо ба гонорар, неки ғайри ӯ бо дӯстан якдигараш қати. Яъне тура ягон кас бия история заказ кунад, ҷурат ҳисобай? Мисол одам ҳар хел мешавад, яхе одам я серьёзный заказ мекунад, трекша мегирад, ба ҳамон ҳаволааш ба худо мешавад. Яхе одам трекша гирифта, яъне ки ҳар рӯз меяд қати дабарат ростай, ёки қати ихе када сурат мегирад, механа, рӯзи зод рӯзи ягон чиз мекунад. И уже меҳр додан мешавад, меҳри ошногӣ. Ба ҳамин хотир мегӯм, ай муомилаи хубша Сезен Бурак ҷураша. Мисол ози Раҳим раиси Буракай, барои ки и чӣ каге оварда мешавад? Неҷа раис ҳисоб намешавад вақте ки мисол франшиза бигирӣ, мисол ту простой пример ягон кас концерт ташкил кунад, тура даъват кунад, вай раиси ту нест. Ту просто қадиш шартнома дорӣ? Ман бояд кориамро буд кунам охи. Ана мисол ина Буракам бояд кориро буд кунад. Ай бечора серьёзнева муомилаи хуб нишон медиҳад мисол. Значит, агар дар ҳамаи давлатҳое ки Бурак чӣ дора, франшизаи худша дора, ай байни ҳамво рафтомадаш ба гуфти худат хати акай Раҳим бисёртар ай. Дӯстиш барои ки ягон бор мо надидем қати шайхҳои араб қичоқ гашт намо када, мисол чӣ куна, хеле хирсандӣ када, видео куна, сурат бигира. Қати акай Раҳим озод худша ҳис мекуна. Барномаи Диловар Сафаров қати акай Раҳим туда чӣ мотиватсия дод ва баъди ҳамуро тамошо кардан дар худ чиро дигаргун кардӣ? Не, ака ман чӣ хел бугум, ҳамуро тамошо кардам, барбараш ҳамуро панавистам, мотиватсия ҳами реп. Тамом. Мотиватсия ҳами реп. Ту нағз значит тамошо кардӣ ин барномаро? Ман ин барномаро як бор пеш дида будам. Ана он вақт чӣ дар дурун создавать шид? Ман ҳамон вақт фақат як гап гуфтам, ош шава. Ош шава гуфтам, тамом дига гузарондам, рафтам барномаро. Баъд вақте ки гуфтам реп менависам ҳамин темада, баъд ҳамон барномаро тамошо кардам, ҳамин репа эҷод кардам. Вақте ки якум бор просто тамошош кардӣ, иконаш барои реп тамошош кардӣ, иконаш дига хел дидӣ шу ҳамон барномаро ки иконда мисол чӣ хел бугум, ҳар як гапа таҳлил кардаму ҳар як гапаро кӯчагӣ репш кардам. Мисол наму гапҳои худча мисрои мада бисёри мисром як 7-8 мисрам гапҳои худча мега пеши мардум да сар тахам наки дар ягон ҷо рӯ афтода нашавӣ, хеле ям гапҳо ҳама гапҳои худча яка. Ҳамун интервю гирифтагим, репш кардагим, қофия қати. Дар трек мегӯӣ ки агар як реп ма гӯш кунӣ, бидон ки агар ман 100 реп кунам, баробари ӯ корҳое ки ту кардагӣ камай. Ба гуфти ту одамоеро ки акай Раҳим ёрдам додагиай, дасти кӯмакша расондагиай, чӣ кор бояд кунанд ки хубии кардагиша баргардонанд? Як дуо бас. Як дуо ё ки ба ё ки давом додани кори вая? Мисол як дуо бас, дига намедонам, ягон кор мисол ҳама одамоеро ки хонашон гирифтагиай, як дуо бас. Фикр мекунам хона гирифтан афиширова шудагиай ва чӣ хеле ки ма из-за того шо ки ҳамшаҳр май, ман бисёр информатсияҳоеро медонам, бисёри баъд қариб ҳар рӯз гирди хонаш да одам пурай, чӣ да Ғарм, чӣ да Зарафшон. Хай, мисолунам вес мардуми ғарм да бо раҳ таъмин карди, раи трасса, раи чи. Ма ира нагуфтам, мисол, да трекам. Яки ира нима медонистам, яки ами як дуо бас. Значит, хубира баргардандан як дуо. Як дуо бас. Барои ки хай чӣ корш кунам, баран да хизмат да тай дари он кунан ё ки галои хонаи ӯро бутан. Беҳтарин сухана кардӣ. Ма просто и темаро барон ки что бинами чиза бугӯй. Барои чира мегум? Бисёри бародаро ягон каса ягон ёрдам мекунанд, дӯсти худшона. Ин маънои ӯро надорад, ки по жизни ғуломи ту бояд бошад. Баъде як ӯ ёрдамш кардӣ намебардора ё ки зӯраш намераса, э, баъд дига сторизош да, э, мардак набудаин, баъд ҳоҷи зезе мешаванд. Ман ҳоҷи зезера ҳеҷ гуфта нестам, не ки да ҳаму назараш розӣ нестам, яъне фақат дӯста танқид кардан. Бародаро, фикр мекунам, ҳоҷи сезе худаш нисбат дӯстош ягон причина надорам, из-за того что шумо лайкш мемонед, ҳам гапера шумо мехоҳед, ҳамун гапа мега. Ва фикр мекунам, хубӣ кардӣ, на нол нолидӣ, хубӣ накар. Ҳамин ҳамин бидонӣ, ки менолӣ, хубӣ накар. Ё ки имрӯз ягон корат меган, биёй, на, кора кунем, ту мегӯӣ, ки не, кор ма аз западлоя. Пешаи гапа гуфтам, ту худ да саволте, ки агар ки ту максимально ҳолати туфтада бошӣ ва дига ягон выход набоша бошӣ, ҳамин кора мекунӣ? Агар дурун бигаҳо, лучше бикунаш, ки ҳозир намегӯӣ, баъд мекунӣ ва русиё мешавӣ. Лучше хостум Рамазон ҳамин гапа бига, ки яъне як каса кӯмак кардӣ, ғуломи ту намешава. Ин маъноро надорад, ки хаяка бия, наоборот, бо ӯро ҷои кор намонем, ки ягон зиндагиша биёва. Чанд қаята дур бошам, қадада хуб. Беҳтарин саволи, ай ҳамада муҳимтарин, ки дар комментариҳоинам хеле рехтагиам, ҳамон саволам метумад: чӣ ба дар Тоҷикистон, худ медонӣ, ки ин қадар мардуми саховатманда, ту худат бисёриҳоша мешиносӣ, чӣ ба имина дар бораи акаи Раҳим реп хондӣ? Ман гуфтаистам ку, саволи чандта савол пешам қайд кардам, ки ғариб шуда мо қатъи олимчики дода рафтани қариб карта бикушоем, я 230 000 ҷамъ кунем, барем як новостройка бигиремш, гуфтем, ака, план монда буд. Яъне из-за того шо ки кумири детства тавай гирифт, дастгирӣ кард ва барои ҳаму ту надонисти чӣ хел раҳматш бугӯй, через реп раҳмат гуфтиш. Исол и хелам бигем, ҳо, ҳамин чиз точнишам меай, не ки боам як хирсандӣ, просто я шок буд, фаҳмидеста, яка як чизе ки Гулбаҳордам харид. Ҳар диёра танҳо ман мухлисшон нестам, ҳама мухлисшон. Мо хандидагием дар давре, ки Тоҷикистон қад зебогӣ надошта, ки худаш давазе буд ки давазе буд, ки кохи ҷомӣ доштидам. Мерафтем, хай, охи ода бояд мешида, ман ҳечи гуфта нестам, бояд ода сехонаӣ медоштанд ай он вақт ҳозира ҳама одамо. Баъде ки мо видеора дидем, якам шок ҳаму видеора дидам буд, ки одам бехонава дарай дием, бо ҳами яками кора карданаш кормон осон кард, то что мо нарафтем ҳамуда даводав накем. Мо мерафтем, карта мекушодем, бо мора мегуфтанд, ки шумо ёфтен раисун кор кина Исус. Агар не, валлоҳ, биллоҳ, таоло, Худованд медонад, ки ман ганда дилам сӯхт. Гуфтам, мерам, чӣ мекунам, мисол, қатъи олим як карта мекушоем, ҳами якада чанд миҷам шид, як новостройка, видеош, қатъи як хона мегирем, ки худаш дуруст пас шид. Хирсан шид, хеле бигирем, хеле лагиш ғарибо, барои тамошо кардану видеоро, ҳамо орзу Исо ҳам дар иҷа чия, ҳама хай, барои ки гап пайданаш маҷбур гирифт, ҳамон видео дар меадода. Намехост гуфтан. Мегуфт, маҷбур тем бугум, ки ман дар хонаам ҳеҷ чӣ надорам, ман квартира ҷанг кард, ин ҷиқ будай, ту бисёр гап мезанӣ, гуфтаиста. Ман ҳурмат мекунам одами нагли гап мезанад, дар дилаш намехапа ку ягон гапа, барои ки хуба, ин беҳтарине. Хай, худо. Як савол дигар мегум битуму, ба ҳамин барномаро тамом кунем. Савол мамея, ки хонаи шахсӣ хита дорӣ? Дута, ака. Бародаро, барои хона набудаи трекиш, так что бефоида. Ман дар трекам гуфтам, танҳо барои саховатмандӣ. Як ягон вақтам мегум, гӯш кардӣ, бидон, ки ман хондам танҳо барои саховатмандӣ. Ман дар ҳеҷ чиз Яке ай пешит бирояв, бигар, Рамазон додар, чӣ хеле чӣ кор мекунӣ ҳамҷода? Аки и Душанбе худмон майдаҳай, мебироя, бихоҳӣ нахоҳӣ. И мисол, ман як рӯзам бурак бирам, мисолро мебинам. Як гапае, ки зиндаву саломат будани ҳамодамо мехоҳам, ягон чизам дар кор нест. Яке просто бига, ки хай, нами репа хонди, мада маъқул шид. Чӣ кор кунам, чӣ хизмат кунам? Саломатӣ фақат. Тамом. Саломат. Як ҳами чихе бугум, худодака, ҳами корош уже хиёли мекунӣ, барои хита кадаги ҳамқа кора, вақте ту мебинӣ. Ба худо, ба худо, мара ҳама медонад, бародарои барма медонанд, мара ягон чиз дар кор нест. Дар ҷои Ба худо, ман ҳама дар ҷои акаи Раҳим бошӣ, ҳамин корро мекунӣ? Ман ҳам ҳамин корҳоро ҳавоам мекунам, мисол, не ки то меъёрша, ки хеле хеле този гуфти, пеши ҳавлиш пири одамай, хеле во безеби баде ҷиҳат хеле мебурояй хонат, фақат ҳамин. Баъд амон ҳамеро агу мезанӣ, ки бечорае, ки чиай, ки одами дороай, мисол. Яъне бисёри одамое, ки тамбаланд ва аз ҳамин ситуация суистифода мебаранд, мераванд, хичона бечора мегиранд ва мумкин бисёри вақт акаи Раҳим просто одамоеро Просто ғалтидагӣ эҷода. Просто одамоеро кӯмак кунад, ки ва ё реально заслужить накардагиан ҳамо кӯмак дам хеле мешава. Ва ту барои ҳам мегӯӣ, ки мумкин ки ранги ҳамин накунам. Хай, не, и хуба, иам ганда зур кага, списка кага, сусуне ки пушти хонат одам ҷамъ меша, ҳамеш безеба. И чиз уже безеби бадай. Бояд акнами одамам бояд бия дар тай трезаи, дар пушти дарвозаи ту набоша. Аму видеое, ки Орзу Исоев хати акай Абдураҳим кардагиан, комментоша хондагӣ? Комментоша не, рости. 80% комментода нависагиан: «Ака, ман хеле мада хонад». Ман медонам, ман репа хондам, ҳама мега, ки трам хона форид, ҳатто девонаем, бугу, ман хонат буфора, баъд реп мехонӣ, бугу. Мисол, ман ба мисли дигарон нест, ман як хубиро бинам, мегирам, мехонамш, гапи хубаш мезанам. Баъд ҳама шиносои ман медонанд, ки ман ягон чиз кам нестам, ҳама хитани медони, яка форидам, хондам. Ак чӣ нахонам? Ягонта нахонди кухай то амрӯза, ягонташ нахонда, ягонташ, ҳамаш ба кори худаш, ба чизи худаш овора. Мисол, як хелат як духтари бегона да мехонӣ, чӣ хел як мардаки дақиқа хубӣ касе намехонӣ? Худо худаше, ҳами главный, чӣ хел бугум, саломати шумо бошам ва тенҷ бошам. Ман чӣ хеле кам репафтара чандум гирифтам? Чақчақ дорӣ, хеле не, мисол, бароиш намегум, барои сумш чӣ хеле кардам, чанд просмотр қатъи чандум гирифтам, дигариши дуюм кия, сеюм кия, чорум кия, панҷум кия. Бародаро, дар репҳафтаи якми соли 2022, ки ай 4 июли соли 2022 сар шудагиай, то 10 июли соли 2022 давом кардагиай, ҷои якум Ралик бо треки «Раҳими Ғармӣ» ба 305 ҳазор просмотр, ҷои дуюм Бадик бо треки «Сата баҳри пардохтанет» ба 52 ҳазор просмотр, ҷои сеюм Ралик бо треки «Рашки мурда» бо 37 ҳазор просмотр, ҷои чорум Райдер бо трек ва Ҷалод бо треки «Китаец» бо 30 ҳазор просмотр ва ҷои панҷум Бадик бо треки «Ма плюс ту баробари то охира» ба 26 ҳазор просмотр. В общем, аму призои мора мегиранд ва ҳамаи ҳами чизоро ҷамъ карда, раҳмат ма ба сарпарасти репафта мерасонам, ки ҳамун мардак да ҳами чиз ягон фоида надорад. Инами сарпараст мода Ҷаҳонгир, да Ҷаҳонгир.тж да инстаграмай, ягон фоидааш надорад абсолютно. Ӯ да ҳами чиз ҳичи нест. Просто ман суханаш кардам, ки брат, ҳози ҳами репи тоҷикӣ да мотивация нест, я импульс нест, ки просто реперо интересншон шава, просто барои ку бинеми ҳафта ки якм ҷо мегирад, барои сумш не, барои якм ҷо. Гуфтам, просто як мо ягон хотирмонӣ шава. Гуфтам, ҳамин чиза сарпарастӣ мекунӣ? Гуфт, 3 моҳ сарпарастиш мекунам, агар репи тоҷикӣ да ҳамин чиз мотивация шава, бо давом метаҳем, бо уже бо дигар хел мекунем подходомона. В общем, 3 моҳа, аз моҳи июл то моҳи октябра, реп ҳафта соҳиби сарпарастай ва кадоме ки мехоҳа дар ҳамин проекти репҳафта ягон саҳми хича бигузора, марҳамат кунен. Ҳамун чи саҳме мегузорен, дар призо мемонем, ки чтобы стоит бошад, да, чтобы на мисол, простой пример бигирем: Ралик я минусча ай 300 то 500 сума мехарид, так хаки студия шай. Мисол бигирем, Ралик як минусча ай 300 то 500 сум мехара, бо хай студия шай хичай ва бо қадар вақтша сарф мекуна ва Ҳозир Ютуб пашти сум намета. Из-за этого мо студия ахир ман боша, свочик сум мегира. Ина, свочик сум мегира. Свочик сум мегира. Хотя ҳами сумое ки репафта метем, хотя ҳам расходи трекет броя. Якм ҷош я трек да 50 сум кам, 50 сум мега боша, як трек да як якм ҷош. Даже камай. Барои ҳамун кадоме ки мехоҳад саҳми хича бигузора, марҳамат кунем ва миннатдоримона ба Ҷаҳонгир мерасонем ва ина мира айноми Ҷаҳонгир ба ралик метем: 200, 300, 400, 500. Ма, брат. Зинда боша, ка Ҷаҳонгир. И ранги чӣ шид, соли 2017, ҳамун вақтам ба фикрам пешаи маҳкам карданаш ки гирифта буд репафтара? Ба фикрам пешаи маҳкам кардани ҳамин репафтара ма гирифтагим якам ё не? Ҳамин репафтара мисол 43 бор гирифта будам, 33 бор гирифта будам, ки ина як дига зиёд шид. Ҳамаш ба дастгирии ҳамин бародаро, ба дастгирии Репафтара нав сар кардем, инами нав сар кардем, ба и дарак надошт репафтай. Ба ма трек гуфтум, трек дар репафтай. Гуфт: «Чихе?» Гуфтум: «Хеле». Гуфт: «Бо ма кулай репафта мешавам чи?» Охи, натури, мисол, ман ҳамун вақт, ба худо, ака, ина ҳозир ина чанд сол гузашта, Аллоҳ дар тори сарам аллои меҳрубоне, ман ягон чизи дурӯғ намезанам, фейк пейк хеле чизо да ҳамун просмотр. Ӯ вақти рептижи буд ку сайт, ӯ вақт ман мепарфтум, мегирифт, кайф мекардам, ба номи Аллоҳ мепарту якам, мепарфтум якам, мепарфтум якам. Мисол, ҳозирам бо чизаш дига шид, сайташ дига шид, гапи чапош дар каналҳои худмо мепартем, ито ҳам хеле якам шид, ки дар байни ӯ қарепер боз то И хеле да уже ягон хел шубҳа нест, ки ягон кор карда мешавад ҳамин чизда. Ва фикр мекунам, агар ҳозир дар сайти рептиҷаиш мекардем, бовар кунен, ҳар як системаҳои пайдо шуда, ки миллион просмотр мезаданд. Барои ҳамун лучший ютубои худшон да бачаҳако да, барое ки ҳар якташ аудитория хича дора, ҳар кас аудитория худаш дастгирӣ кунад. Правильно. Ва ҳазору амал гуфтаним аудиторияи худам да, ака. Ҷаҳонгир да ки мухлис ҷамъ накарда. О, Ҷаҳонгир да ки ва мехостаи реперо зинда шавам ва хуби барои реперо кардеса, ки чтобы ҳамин камака кам боша, расходшона покрывать куна ҳамин суми реп ҳафта. А реперода чӣ гуфтанем? Шумо дар шансай фақат чизи бамазмун кунен, чизи олдор кунен, ки ҳамун партой Мухлиса да маъқул шава, иҷа да мода нест. Именно мнение ма иҷа ягон рола бозӣ намекунад. Ҳам мухлиса да маъқул шид, лайкаш мон, поделиться-ш кард, рекомендация да бромад, бо гуфта намонад, треки ҳам да общий тренд бромад ва ҳам да тренди треко бромад, музико. Ҳозира да тренда, як ҳафта шида тренди истодаам, намебурӯя, на исмешам, на трендам 43, 44 бор гирифтаги ҳафтарам охи. Короче, ами чи треке мебурӯя, да як рӯзаи 50 000 просмотр всё бигирад, тренд мебурӯя. Тренд мебурӯя. Каналаш уже дар розаи тренд да шикоф карда, ами чиз мепартоф. Чӣ? Ҳозир ягон кас дига тренд мегирад, хеле чӣ мешава, овоза мешава, не ки ралик тренд гирифтан уже как монанди обычный кор. Чӣ вам хеле? Барои ки канал дуруст настройка карда. Репортал, кстати, ҳам хеле. Ма кикетенекера пурсидам, репортал ани ма тренд якам овардаги, медони, видео қурутоб қайноз карда та ман кетенекера пурсидам, менеҷер маку пурсидумеш, мегам, ман наметавонам, мегам. Ӯ як настройка дора, ҳамун настройка кардагӣ, амам хеле настройка. Ҳамун регистрация ка буд, ҳамун вақт шуда ка буд. Короче, настройкаотон бидроин, кадоме ки мехоҳем тренд биброин, беман бугум чӣ хеле настройка медрой: страната, телефонта странаша, ютубта, ҳамашона Россия мекунин, чтобы трендои Россия шумо да броя. Баъд ҳамун видеоира мепартоем ку, в течение як рӯз агар на 10 000 просмотр гирифт, агар 3000 лайк гирифт, автоматически тренда меброя. Мисол, лайкаш соотношенияш ба просмотр қариб боша, агар ҷош да тренд меброя. Из-за этого трекҳои ралик тренд меброянд, ки мисол 30 000 просмотр мегирад, қариб 5-6 ҳазор лайк мегирад да ҳамун як рӯз, ва ҳамун лимит дораш, трендаш меброра. Баъд бо бисёр поделиться мекунанд, особенно дар социальный сетьо, ирам роли калон боз мекунад. Барои ҳамун ҳамин чизҳоро риоя кунед, кадоме мехоҳад тренд омадан. Ва бо тренди ҳамин шая, ки урус медорад, дар комментария чоза чука, чоза говно. Ҳақорат мекунад, фақат мизои реп мебиромад ку, айму фақат ҳақорат мекунад. Ӯ мисол субтитраш мони гӯш кунан рептам мета. Забони мо медонӣ чӣ хеле дар чиҳо омехтае, ки субтитр моро хид намекунад. Ҳозир агар просто ягон одами асри 18 биёрем, тоҷика биёрем, мо гап занем, вай моро хид намекунад. Мо байни гапҳо монда, гапҳои Туркия, гапҳои чи, туркӣ гуфта, узбекия дар назар дорам. Гапҳои англисия, гапҳои русия, гапҳои франсузия, ардалаши гап мезанем, ки навози чӣ гӯш мекунанд ку, эрониё сар кардиян репои тоҷика гӯш карда, иногда гӯш мекунанд, бечора намедонад чӣ гуфтесаи. Ба ман гуфтам, рост. Хек, ҳар кас ҳар хелае. Ман пешравӣ ҳамаша мехоҳам. Ман мехоҳам, ки пешравӣ кунанд, трен мебаранд, репафта мегиранд, чӣ кор мекунанд, пешравӣ кунанд, сини пеш фақат қӯян кунанд. Саломат бошем, бачаако. Ай шумо просто репероро дастгирӣ кардан ва ай мо ҳаракат кардан, ки манфиатмон бираса дар реп тоҷик. Хай.